салом алейкум дӯстон ва бинандагон ва подписчикои канали хидм ҳама каса ва чакоссози интинҷен ва бародаро дар навори имрӯзаи тарзи гил задан нева якчанд намуд гил дорем барои вибри шумо бародаро. ҳозир наминҷада ман мезанам як 10 намуд гила иншаалло ки ҷо мегирам. мезанам шумо бародаро нигоҳ кунед, гилоро вибр кунед, кадоми дар кор бошад хеле гилоё ки маҳқул шавад метавонад занг бизанад дар номерои болои видео мондагӣ ва бародаро дастгириро фаромӯш намекунед мисли ҳар вақта, чунки дастгирии шумо пешравии моҳе бародаро. иншаалло навораи оянда дар худо хоҳад яъне кори дига гирифтагием бо корои беҳтарина корбо тоғрӣ бигирад. камера мекунам, пешкаши шумо мегардонам, ҳама секретошам мефаҳмонам дӯстон. рафтем навора сар мекунем. ина дӯстон якм гила задем, сар мекунем дуюм гила насиб боша. видеоро то охира тамошо кунед дӯстони азиз ва дастгириро фаромӯш накунед. я бародаро дуюм гила проверка мекунем, гили гемона. сар мекунем бародаро сеюм гила, сеюм гил мона. чорум гил монад, чорумша. ина бародаро панҷум гилмона ҳозир мезанем. ва дӯстони азиз иҷамо гилора просто ами гилои бидагира задесем ради рекламаворӣ. шумо метавонед ами гило кадомеш маҳқултонае вибр кунед ё фикр ақидаихтона дар комментария бинависонед кадом гилаш содсар ва хубтар ва беҳтара дӯстони азиз. ва ин гилора ҳама шумо свети сиёҳ қати задесем. ин гилора мешавад паразни свет бизанӣ. ина панҷум гилмон дӯстони азиз, панҷум гилай ва як 10 ё 15 дона гил задагием дӯстон. 10-15 та даже зиёдтарае, кам не. инаиш гили гандамӣ мегани гила. ин шашум гилай бародаро. ин типа нева конкретно падоби гандамаи хушои гандам дора бародаро. сар мекунем бо угли девол гилои дигариша. ин бародаро ин гил пашти гили садбаргори монандае. кам монандӣ мекунам. рости гап номша хидмам намедонам. як 20 дона гил харидам, гили нав дӯстон. ҳамун гилои нав ма буд ҳамин девол задесам барои вибри клиентҳо. ина пашти монанди гили садбаргаами вообще дига хеле бо. дӯстони азиз кадом гилера ки задагӣ нестам, мақсад як 10-15 гила дар канал задагӣ видео кардагӣ партофтагиам, ба ҳамин хотир у гилора назадам дар ин девол. ин гилое ки задесам ёра вообще ягон точка доли назадам. ин гилоро нав овардагиам
мақсад ягон ҷода иглора партофтагӣ нестам, ба ҳамин хотир иҷа проверкашон кам. Игилам навай гили базебай дӯстон, как қалам вори кашидагӣ вори метава. ҳастон азиз, мисли ҳар вақта дастгириро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мо. Шумо чанд қадар дастгир кунед, мо ҳам қадар видеои нави дар нав пешкаши шумо мегардонем. худо хоҳад рӯзои наздик яде кори нав гирифтесем дӯстон, нарх навомон тору бигирад. иншаалло корои беҳтаринай пешкаши шумо мегардонем, сиёнка мекунем тарзи коркард ва ҳамаи секретоша иншаалло шумода мерасонем дӯстон. ва ина игил ҳафтум шид ё ҳаштум гил шид намедонам. хулоси гап ина игилам свети сиёҳ қазизадагиай. гилам гили ката донаай, гили ката катае мақсад. сон ина ишам игилам типа барг ворияй, барги майдадона вори дӯстон. как дарахт ворияй бигемам мешавад дӯстон. хулоса гап кадомида маъқулай амигило метавонанд занг бизананд ва кадомида маъқулай метавонанд дар комментария бинависонанд, кадом гил маъқулшон мешавад амигило дар комментария бинависонед, бо хубтар мешавад. ва дӯстон ҳамун лайка фаромӯш накунед, чунки ҳар гоҳи шумо лайк мемонед дар канал видеои мо дар лайкиш бисёртар шавагар дар лентаи ютуб бисёртарак видеои мо мебурояд. ба ҳамин хотир дӯстон лайка монед бо беҳтарин мешавад. ина игилшам типа гили дарахт вори буд. ана игил дӯстон барои дедиски комнатай сурати хирсак дораву хирсаки рубаҳай дӯстон, типа дедиски комнатай. ина метавонед дар дедиски комната бизанед, бо беҳтаринай. хонаи гулакода. нигоҳ кунед дӯстон, хирсакҳо рубаҳша. ман иглора ҳар кадомша дирияти зедесам, баъзеша як рияти задесам. ҳар кадомаш мақсад ҷои ма камтаре, ба ҳамин хотир ҳам қаҷора шпаклевкам расам шпаклевка кардам, ай болош ина гил партофтесам, ҳам барои проверка кардани гило, ҳам барои дидани клиентҳо. ина гилам гили фастонай дӯстон, беҳтарин гилая. гилоро тамошо кунед ва фикри худтонро метавонед ҳатман дар комментария бинависонед. инаи гилш не игил не як гили дига дорем, бо уш гили арча, падоби арча ворияй угилам. игилам ҷидо ҷидо метавонад ба зебаям бародаро. ҳозир ман свети сиёҳ қайзадесам, ба дига светҳо бо бизанемаш мумкин бишкуф ҳар кадоми. вале иншаалло навбарои ояндада дига светҳо қатъи бо мезанамшон. баъдан мефаҳмем ку чӣ хелай. ва дӯстони азиз, анами гил гили беҳтарине. ма дар анами гил маъқулши бисёртарак гили майдадонаи ҷидо ҷидоай. ира агар хонада як шаб бизанӣ ба зеби бад меояд. иҷа ман сиёҳ қатъи задамаш шикуфта. ина дӯстони азиз, ба лубои свет бизанира, ба фикрам ба зеб меояд. нигоҳ кунед чӣ ҷидо ҷидо метавонад, как шахматвори ба зебай. дӯстони азиз, ина ҳамаи гилои задагии мо, гилое ки задем проверка кардем. дӯстони азизам, дастгириро фаромӯш накунед. агар имкониятиш боша ин видеои моро падилиста кунед, бо беҳтарин мешавад. ва фикри ҳар яки шуморо интизорам дар комментария. фикротонро дар комментария бинависонед ва ҳам канали дими морам дастгирӣ кунед дӯстон, беҳтарин мешавад. силкаша бо комментарияда мемонам. дар он канал фақат нарх навои бозор мешавад. ва дӯстони азиз, панотон ба худо. то видеои ояндара худованд нигаҳбонтон бошад дӯстон.